Кани, мана, марҳамат кун тон, бародаро. Мана, новинкаоша омад аст, нигоҳ кунед, бародаро. Мошинчи мехел электронӣ пурсаги бутон. Мана, марҳамат, омадааст, нигоҳ кунед, родной. Мошинчи нигоҳ кунед. Адреси ма фаҳмонаем, агар харидор бошед, нигар омадан мегиртон. Адрес, бародар, нигоҳ кунед, ҳама инҷа бозори Ориён будааст ин тараф, ана ин тараф шиштум дарвозаи Сомон бозор. Мана, рӯпаро инҷа пешеход олими қонинҳо, рӯпаро ҳам пешеход мегузартон, бозори Ориён. Мана, инҷа ин бародар савдо мекунанд, любой намуди сечарха, чорчарха, инахе мошинчаҳо, любой намудаш ҳаст. Ҳозир якта якта обзор мекунам. Хушро нигоҳ кунед, якте лайк зинтон, номерашона даме рӯи экран мемонем, марҳамат, муроҷиат кардан мегирем. Нигоҳ кунед, родной, ин электрони мошинча будааст. Нақпано дунаш чо мешавад? Нигоҳ кунед, бародаро, ман ҳолати салонаши нигоҳ кунед. Инҷош обшивкоши нигоҳ кунед, пластмасс будааст. Инҷа колонкош латта будааст, салафан каштагӣ. Инҷош спортивный будааст, коробкаш автомат, монитор. Ман инҷа чӣ гӯям, инҷа монитори манехе, колонкаш ҳам ҳай, бародаро. Инҷа подсветка ҳай, печкаш ҳамина. Нигоҳ кунед, бародаро, ҳолати қафоша нигоҳ кунед. Мошинча неки ҳозир нақша мефурӯшем ки чанд и кондиционер, вентилятор меди. Мана, инҷа вентилятор ай даст, ҳама ҷой хушро, бародаро. Ин гибрид, а гибрид, а неми аккумулятор, гибридам кара медодиам, озраш ба аккумулятор будааст. Як зарядки чандта мегардад? Акоҷон, аккумулятораш Тесла. Тесла. Ба як заряд 100 километр мегардад бо 4 кас, акоҷон. Як зарядки 100 километр мегаштааст, 4 4 кас. Кас қати, акоҷон. Якта одам худаш хай кунад, акоҷон, 150 километр мегардад, акоҷон. Рангҳои сафед, сиёҳ, сурхаш ҳай, акоҷон. Ҳар намудаш ҳай, ҳама намуди рангош ҳай. Нарх чанд сида кунма? Нархаш, акоҷон, барои пасишгоҳ, барои кор нав ҷо рава мондагимо ва 27 000 сомон мегӯем, муомила мекунем, бо аз он када метавонем. 27 000 сомон, бародаро, харидор бошед, марҳамат. Инҷа мини лабочаҳо ҳай, нигоҳ кунед, родной. Мини лабо мегӯем, мини портер мегӯем. Короче, ҳозир меписем, чанд чанд бор мегирад. Инам дурнаш чиса муҳим, бародаро: тормоз, газаш, монитор. Мана, инҷа аварионкаи веёшай. Мана, нигоҳ кунед, бародаро, печка дорад, печкаш будааст, коробкаш автомат. Инҷош кожа будааст, неки инҷош кожа. Инҷа бо вентилятор дора, бародаро. Мани ҳолати қафоша нигоҳ кунед, бародаро, напана пачка будааст. Ҳозир як зарядки чанд та мегардад, мепурсем. Чанд километр мегардад? Боз мепурсам, ин як зарядки чанд та мегардад? Бо як заряд, ако, 60 километр мегардад, 800 кило бор мегирад, акоҷон. 800 кило бор мегирад? Борт 1,60 ба 1,10, ако. Чота мягкий тягаша, акоҷон, қад мешавад, рост мешавад, боло галогено, ако, автомат коробка, задний вид камераош хайр, шишта аккумулятори А плюси се сезонный, акоҷон, 70 ампера, ду қават рам, ду қават пружин, ду қават рессор, ако. Ана мозги мотор 2200 ватт, акоҷон. Нархаш бибин, нархаш 24 000 сомон, доставка бепул тамом Тоҷикистон барои подписчико. Мана, бародаро. Саршави кор ба, ако. Маълумоташа намехӯена. Ана инаша нигоҳ кунед, бародаро, кабинадор гуфта пустеги бутон. Мана, кабинадораш омадааст. Кабинадор чӣ? Кабинадор, акоҷон, 2026, пачка нав, акоҷон, сечархай ба ҳисоби варианти зимний, ако. Ана задний вид камеро хай, печка хай, дурунаш, акоҷон, магнитофон хай, болош бо люкош ҳавои тоза мекунад. Размери борд 1,80 ба 1,30, нишон тид, акоҷон, 1,80 ба 1,30. Ёнои борд тяга дор, ако. Я бортчи нишон тиям, мана борташ. Запаска, калон. Домкрат, баллон ключ, набор ключ. Запаска оригинал. дорад. Зерани ҳама чизашай. Ин дурунаш. Дурунаша нишон тид, акоҷон. Монитор дорад, мана инҷа коробкаш автомат, рушникош, мана, ҳамаш қоидаи. Мана инҷа вентилятор. Размери баллон 5 ба 12. 5 ба 12. Ёнаш Размер баллон. Полостор, акоҷон. Ёнаш полостор. Нархи ина барои подписчико саршави корба 21 000 каде метим, ако, доставка бепул, акоҷон. 21 000, доставка бепул. Ана ина яхе намуда шай. Вариантҳои, акоҷон. Новинка даромад бо вариантҳои яктонаги 500 килоги, яктонаги кабиндор, 500 кило кабиндор, бекабин, любой хелаш акоҷон. Анакун шеф, яктонаги мо пешаш жидкостьдор, пайма 12 баллоно ки запаска домкрат, баллон ключ, набор ключ, оригинал, заряд нигошка акоҷон. Бекабинаш 14000 сомон, кабиндораш 14500. Варианти акоҷон 500. Мани 14000? Ҳа, 14000. Мани 14000. Варианти бекепкаш. Варианти Бекепка. кепкадораш акоҷон 14500 сомон ако. 14 400 сом кепка, 100 сом часпондан ако. Ва ҳисоб. Вариантҳои 500 килоги акоҷон. Вариантҳои бекепкаш акоҷон 13000, варианти кепкадораш 13500 сомон. Инои ҳамашанда даст сафка хай то таги дарак. Ино чанд километр мегардад? Ино акоҷон ба як зара 70 километр мегардад. Аккумуляторо 100 ампера 6 та А плюс акоҷон, всесезонный аккумулятор, зима-лето мегӯяд. Зима-лето. А. Мақсад ин ба як зара 70 километр мегардад акоҷон. Ана як тон инаш бор мегирад, а 500 то 800 кило ваяш бор мегирад. Ина бародаро. Барамад то ахир нишон якон. Эхе намудо шай мана нигоҳ кунед. Харидор бошам марҳамат муроҷиат кардан гитон бародаро. Харидоро адреса гисен марҳамат омадан гиред. Адресҳои гӯем акон. Чӣ хел кунем ако? Адрес я бо дига мефаҳмонем баъд чӣ? Акоҷон адресомо без яктан нишон кам. Адресомо а тарафи шаҳр омад ба ако шитум дари Сомон бозор рӯпӯрӯш, ҳамту зебраки гузаритон бозори Орион. Марама даст чапанда мо савдо мекунем пасишгоҳи азиз. Ана а тарафи Гафур омдосагива ҳамту даст чапанда медароитон бозори Орион худаш ҳамту нависта мондааст, даст чапанда ҳамин чизо истодааст. Марама пасишгоҳи азиз омода мегиритон худоат мастерской ваёмоям хай, услугомо хай, усто барои материалчо хай. А дига ҷой гирифтаи боштонам фарқаш нест, запчастомоям арзон, установкаям арзон, омада мегиритон. Номерои телефона дар зери видео мемонем, марҳамат муроҷиат кунитон. Чӣ хел саволо бошад, ҳаракат мекунем ҷавоб додан ба. Пасишгоҳи азиз, то ки лайка теле кунитон, комментарии хуб нависитон, худоат бо борои нава, моделҳои нава ждать кунитон. Бародаро ина адреса гуфтем, нарху навоша гуфтем, фақат мебитон, бо савдо ка мегитон. Агар ки аз канали Абубак ТВ биёитон, бо шуро муомила карда метиҳанд. Яке эхе мошинчаҳо бисёр не кам омадагӣ. Ҳаракат кунтон бародаро биёитон. Ана. Бори Хитой гуфтосия наку. Ана эхе нашамай. Омадан гитон. Харидоро марҳамат.